Ассалому алайкум. Объекти навбатӣ тарафҳои колхози Россияда. Плиткои 120/60 Ирон, фирмаи Чаман. Плиткаи зур, глянсаш, фасон ба қувват. Иқовқада царапина намешавад, лекин плитка каҷалагӣ дорад. Бачаҳои коркардагиам медонанд. Инҷа вытяжка, скритый вытяжка мешавад плитка. углои 45-ш баъзе ҷош фасон меояд. Допустим инҷаш шофш нест чиреги. Ира гравёркати шоф кардан дар кор барои затирка. Плиткада ов тамоман намесатанад. Ҳамин ов расид, сразу ов мехамад заминда. Плиткои фасон. Як санузелаш, санузели дигариш да диметаж. Инаиш диметаж дина корша сар кардем. Плиткаи сиёҳ. Иншоаллоҳ ирӯз ҳаракат мекунем, деволашро тамом кунем. Откосаша як рӯзи дига мезанем.